рӯзе писараки хурдсоле намоз мехонд, тоат мекард ва дар рӯи ҷои намоз гирьяву нола мекард. марде ӯро дид, ки намоз мехонад ва аз чашмони он ашк мерезад. мард табассум кард, гуфт: эй писар, чаро гирья мекунӣ? писар гуфт: тоати Аллоҳро дорам. мард гуфт: ту ҳоло хурд ҳастӣ, фурсати барои тоат кардан барои ту ҳаст. писар гуфт: вақте ки модарам хӯрок мепазад, аввал чӯбҳои хурдро дар оташ мепартояд. метарсам ки Аллоҳ дар рӯзи қиёмат аввал хурдҳоро дар оташи дӯзах напартояд. дӯстон, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом, мову шумо бояд ҳама вақт барои он дунё тайёр бошем, ки рӯзе ҳаст ба назди Аллоҳ меравем. барои он дунё бояд мо аз хурдӣ тайёр бошем, барои он ки дар пирӣ дер мешавад ва ҳам хеле мушкил мебошад дар айни пирӣ. дӯстон, мо дар ҳаққи ҳамаи шумо дуогӯ ҳастем. шумо ҳам низ дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. аллоҳ ҳамаи мову шуморо мағфират созад. дар паноҳи Аллоҳ бошед.